салом ба ҳамаи мухлисони азизи ман ва бародарони гиромқадр. Хайр рӯзо мебинем фақат дар ютубу дар ҳама каналҳо звездаи канали ютуб хидм шидагиам. Ба он сабаби ба он хотире ки як лотереяи бародарои ман реклама ба гардан гирифтам. Хай аллоҳ худи шоҳидай ки ман дар инҷа ягон мақсад, ягон мошин, ягон чиз мулоҷит кардагӣ нестам. бародари аҳли ислом, бозам мегӯм ки савганд ба аллоҳи бузург, 4 фарзанд дорам ки мусоидаткои хеле дӯстшон медорам. ман ба 10 миллион доллар баробаршон намекунам. қасам ман мулоҷит карда набудам, хавозои дурӯғ буд. хаз аз он хотире ки дар мухлисои ман, дар бародарои ман хуш наомада ми кор, нахостанд ки ман микора кунам. хуб, ман иншоалло ман бо ҳофиз бо мухлис зинда аст. ман албатта барои хотири манчадаҷа падармонам гап задам, як ду бародар дина занг задам, як модари азиз занг задам ки бачаҷон ками кор мисол дар ислом ҳаромай. ман алҳамдулиллоҳ мусулмонем. ман он бозӣ ки ба пул мешавад ҳаромшо медонам. ки ман фақат ман рекламашон ба гардан гирифта будам. ҳам аз ин хотир ман ҳамин рӯз ман бародаро илтимос кардам. ман бародаре ки бозие ки ман реклама мекардам, ман гуфтам мана шумо бояд бифаҳмед. гуфтанд ягон ҷои хафагӣ нест, ту бояд мухлисота хафа накунӣ. бародарам ман гуфтам ки чӣ хел гуфта будам ки пула нуждаста надоранд ё хеле як барои роҳати худшон, барои як чӣ мегӯянд, як кайфияти бозии худшон ҳамин кора ташкил кардем. ман низ аз ҳамаи шумо мухлисо бахшиш мехоҳам, бахшиш маъзарат мехоҳам. ман он ханига гуфтам, ки бисёр акаи лангари шумо хафа нашавед. бародари азиз, шумо дар якум вай миллионавор мана дастгирӣ кардед, дар 2 минуте ки мана дастгирӣ кард, мана ҳар гап гуфтам дӯстон ки нато дастгирӣ кардем. ман бародарам мегӯям ки хайна ман ба хотири шумо бародарам. ман ин бозиро бас кардем. бародари азиз, худо манам шояд 2 ракат намоз хондем, таҳаҷҷуда дуо кардем ки худо ман кор тоба кардем, бас кардем. ҳаром боша, манам чӣ хел бисёр гуфтан ҳаром шуд, ин ҳаром мебари хонад, манам намехоҳам чизи ҳаром барам кӯдакон бар. аз ин хотир ман аз ҳаматон бахшиш мепурсам ва шахсан бо аз худат бародари азиз лангариҷон мо иншоалло бо мехӯрем. андисо ман бисёр консертҳо мерам, мебинем. бародарам ман шинохтам, дар чанд маракаҳо будем дар онҷа, дар ҳамонҷа буд. зида бошем, аз он хотир мухлис буд. хай марди ҳамихи мешавад, бо ино бихоҳӣ бо карта ман чӣ хеле гуфтем ки ман орое ки хайргирӣ ман напартофтам. дӯстони азиз, мана бисёр занг мезананд. мо иншоалло скоро бо корҳои мана мебинем. ҳам чӣ хеле ки то озодӣ, радио озодӣ амансо рафт, ҳамин бахшиши манам агар имон дошта бошен. ман бародари аҳли ислом гуфтем, манам бародари аҳли ислом, ман шуморо қабул кардам. ман ба хотири шумо кайлангари ман ҳамина мақсад ба хотири аллоҳ аввалош ки аллоҳ мо худо метарсем, ягон ҷои тарсу варс нест. ман барои суханоне ки солу падармонам гуфтам бо якчанд нафаро, боз аз ин хотир мақсад ман ҳамин кора ман даст кашидам ва марои хайрия ман пеша мегирам. рои санъаткори ман ҳама чӣ хизмат бошам, мо дар хизмати шумо ҳастем. бозам аз ҳамаи шумо мухлисо ман маъзарат мехоҳам. овозо ҳаме дурӯғ буд ки аз конкурс ба ин бозӣ кард, не ин гапо валлоҳи қасам дурӯғ буд. ман ягон пулмунҷа мошин валаҷит кардагӣ нестам. хай иншоаллоҳ бародари азиз, аз тамоми канали ютубо хоҳиш мекунем, илтимос мекунам кӯр кунем. агар кӯр накунем, хай мақсад бо мо ягон чораи дига бинем. ман агар шумо бародари ман бошед, ҳамара кӯр кунем, то радио озода барем, ҳамин бахшиши мара барем. ман иншоалло хидмат дастрас мекунам. хай ман фаҳмидам ҳамаша барои худам ки ҳамин мумкин нест. ҳамин рекламашам мумкин набуда. ҳарчанд ки реклама ба гардан гирифта будем, ман хостам аку
از همون لبی رکلام کمک کنم به دوستان با غریبا. انشالله من این کارو پیش میگیرم. شما ویدیوی نزدیک خدا خواه ما هم مسئله چیزی توجیکستان در برادرای نه شیرای نه انشالله در این فکر هستیم. انشالله با من با شما هستم در خدمتتون. از همه شما بخشش بازم معذرت میخوام. عذر مخلصا. من شما را دوست میدارم. هیچ وقت یادگاری رو نپرتید. زنده باشید. ما تاجیک با نام تاجیک زنده ایم. تاجیکستان عزیز و تاجیکایی که در مسکو هستن باید همدیگر رو حرمت کنیم، دستگیری همدیگر باشیم. خدا نگهبانتون باشه. چی نوارایی که خوب میخواهید بفهمید میدونید در کانال من برنامه در کانال من پادپیسات سکنین، گفتی اوکی، لایک فراموش نکنین. زنده باشین برادران.